سر کردن پیش قدشمون چخچخ کردن با همه شما گفتنیم برادرو که ефир да дромаден баъда ефирам дромен лайка фаромӯш накунен навора падилитса кунен ва нафароне ки зангир ҳастанд ё ки нафароне ки шавҳар карданиянд ба ватсапи мо муроҷиат кунен номерҳои мо ҳаст дар ҳамин таги видео мемонемш дӯстони азиз бачаҳо суратона як суратона роӣ мекунен баъд аз суратона роӣ кардан якбора менависен ман фалони фалони одам аз фалон ҷо ҳастам дар фалон ҷо кор мекунам соли таваллудам амихел ана номери телефонтон ҳамаша як ҷоя менависем баъд дар ватсапи ман мефиристонем худо нигаҳбон томоша кубиен дар куҷоен ина мегӯянд ки ита ута кубиен ку дар куҷоен бародаро ку дӯстони азиз бинем тон ҷамъ бишинем қайяд 10 минут вақт дорем қати шумо ҳам суҳбат чем иншоалло насиб ҳама каса ҷамъ шуден як чин битема да салфетка як латта ки я чите тра мегӯям абим не ана хуш омадем ҳама каса дар омаден лайка фаромӯш накунен навора паҳн кунен падилитса кунен то 20 минута насиб боша 100 та лайк шава наму шабкарате навора бо давом метем иншоалло насиб яке шездаита ҳаметида котяни шабкат ҳамин шабкат бои баша да борхтум ки надоз хайр дӯстони азиз ку гап за ҳама каса гап занем чӯл дорем ҳаста ягом шумекардагӣ ягом зан мегирифтагӣ ҳастае дар ҳамин ҷо ё не боша агар номеротонро нависен зан мегирифтагитон шумекардагиҳо фақат дар ватсапи ман нависан ман бачаҳода бо тақсимаш мекунам зинда бош хушеҷон ҳама каса хубен тенҷен дига чӣ гап хава ҳама хуба чота мегӯм ҳамин мардам неистаям мардам куҷое бирафтам чума меки терем бурда ҳар сол мерафтем одам беҳад бисёр буд ин сол камта хунук ё ки ҳоли барвақте одам хеле кам аст хай дигар хубен тенҷен ҳама каса ҳама қар каги дигар дар эфир намедурем чи ана ба як чи дигара фаромӯш накунед гап мезанам ки дӯстони азиз вақте ки шумо роӣ мекунед суратотона маълумот дар бораи худтон мо дар группаи занакон мепартоем занакон мебинанд интихоб мекунанд хуш мекунанд яки як хеле дами роӣ карден накарден потон дақиқ мемонед ки ҳоҷӣ чӣ шид ҳоҷӣ чӣ гап шид ана чӣ хеле шид хай мо роӣ мекунем занако ки интихоб кунанд албатта як чӣ мешидагист яки вақте ки мақсад маъқулат накардан дасти мо ҳеҷ намеояд барои ҳамин духтари хуб ҳаста бале бале барои мо роӣ карден сабр кунен оли ҷамшедҷон мегӯянд як бародара беҳад бачаи хуба ана фақат дар он группа чахчақ мекунад куҷо боша як бор зангаш бизанам ку чӣ мегӯям фақат бародар ҳаст бародаро лайка фаромӯш накунед вақте ки лайка меҷихен одамо бо бисёр мешавад ҳамин бача бисёр зангири хубаю ягон духта хушаш намекунад бо имрӯз рафтаи сара кал кадай салому алайкум созе бача ваалайкум ассалом меша раҳмат чӣ ҳол дорӣ چی بابا تو دا سوال روی میکنم نمیروا نمیبینی؟ من میبینم دختران هم میبینم وعلیکم السلام دختران چی کتگی میکنن آخی؟ میگن سر شکل کده یا برا خواهدمو همون خونازورمو کلای خودتان کلای با دیگه دیده باشه سوزی تنجی دیگه سلامت خوب میشه نمیاد که ترنبورگ یا زنت بتیم
ولی کبا خدا دوغم هم برف زده یا فیرما دا کار میکنم بلد جواب نداده دیستان دیگه. خب بعد فیلم که جواب نده بعد زن بگیری چه خیلی میشه یه هفته پس بو بخیزه بگرده بیا اگه چیری بوری که زده این باشه که هرسی روانش که ما اینجا قبولش میکنیم. نشگی کارات بشه و پریامو افیر دایی پریامو افیر دایی ما پرامو افیر دایم. ماشتگیم و علیکم و سلام کسی که زنگیر باشه نمروش اب نیسته خیلی در افیر بدرو نمرو تب نیست اما ما که میدرم وقتی سال میشه اوه شما دینم کسی لایک فراموش نکن لایک در همون نمره اختیام واتساپ دا ای دا چی رسته یوتیوب دا کانال یا تاجیک دا این خورشید ابراهیموف زنگیر است نمروش نوشته تا بدرو بو یگم دختر خشقه دا کمک اگه حیله میکنم خدا نگهبان باشه لایک برنامه دیا کم از لایک روانش میکنم زنده باش همه کسا خوش اومدین تنجین سوزین برادرها سلامتیتون خوبه این برادرم رنگ ما و شما مقصد چیه انا رنگ ما و شما این رنگ شما برای زنگیر است برادرها نمروش نیسته معلومات نیسته امروز نفهمیده برافته سرش پس کرده خدا نگهبان تون باشه دیگه همه کسا خوبه این سوزین سلامتی خوبه علیکم و سلام انا ясно духтаро жда доранд группаи духтаро жда доранд ин ҳамин касе ки мада сурат рӯикай касе мада навистай ма вай кардам суратотуна рӯӣ кардам касе мада навистай ҳоҷӣ бояд сарша паст намекард вай ҳамун қаму дора бо ҳамун қамушам вай карда бо абраз вечора сарша кавл кай шухӣ кай амирӯз дар группа шухӣ каба духтаро даи ҷан даи телефон дигариан алё о ну хеле барбарин азиз вай мекунем иншолло духтаро даи телефонан группаи духтаро даи телефонан номеро мана дар ҳамун телефон тағйир ритмон группада даи телефонан ман нафаҳмидам гапта соз гап зан соз навис ана ҳозир меша рафта брат куҷо ҳаҷ не ҳаҷ рафта намеша бародарҷон иншолло насиб худо хоҳад аниқ шава ман шумода хабар мекунам чӣ ба салом алейк намегирӣ акаҷон барое ки камтарак занитам ҳозир минут ма эфир даштагим баъд гап мезанем хай ана ва алейкум ва салом ва раҳматуллоҳи баракату хуш омадин ҳама каса анакум мехонам не ки ҳами ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату нилуфарҷон хуш омадӣ хувари акаш ана худо нигҳбонтон боша ҳо падарка гирифта будам амирӯз марам гуфта будам ки магазин даем худо нигҳбон боша ҳама каса созен тенҷен дига саломати хуба майли дар группа худо хоҳад дабават мекунам ана чиҳол дорем бародаро ҳама каса хубен дӯстони азиз настуринотон хуба чиҳол дорем чо када гаштем духтарако пайдо мешаванд бачаако куҷо шидан духтара дар куҷо бинен ина нилуфар омада миҷа мебинен шумо созенака гап занен ку ягон зангир ёфтен ё ки шукар ана ҳаста бародар чанд қад ҷамъ кунем барои се кас 100,000 ҷамъ кунем туда абрад на хӯрда хӯрок қатъи падарка мадаркатон ҳамаш мешавад ин ҳами чалара мо ҳаминҷо овардагем
Ана ҳамид ҷаён зинда бош. Манам Зангир. Зангиро хуш омаден. Шавҳар мекардагиём хуш омаден. Ку файруд кунед дугуноҳотуна. Зангиро бисёр шуда. Баха халиф тудам як сан биёвем ё ки зан. ҳама каса хубен тенҷен дига саломатиётон хубай. Гап нест иншоалло ҳаракат мекунем. ҳозира шуда. Ана хато накунам. ҳозир мебинам группаи занода ки чанд касай. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 нафар. Инаш қати 10 нафар. 10 нафар ҳастанд духтаро. 10 нафар ҳастанд. номерошон ҳазрат нараша мети ҳазрат чӣ қарор анҷом мети эҳтиёт кун. ҳоҷӣ соҳиб боша бо бадбахтишам ҳаст. ҳоҷӣ ма як дӯсти шумо. Саломат бош. бародарҷон ира фуромӯш накунед. Худо нигаҳбонтон боша барои суханои хубтон. Аки хушбахтиш бошаву шириниш бошаву чиш бошаву баъд бо бадбахтиш аки худо худаш медонад ҷураҷон. падар модарат занат метан гуфти гапо бадбахт бошӣ бадбахт мешавӣ. ҳам хел меирай. сиябахт бошӣ сиябахт мешавӣ ҷура. чизе ки худованд дар насибат кашида ай мо ҳеҷ ка бояд хафа нашава. мо фақат як пешниҳод мекунем. намҷа номерошонам менависам бародаро духтаро бошанд. номерошонам мегиранд аями эфир. номерошонам мегиранд занг мезананд. маъқулшон шид видеовизиш мекунанд. маслиҳат мекунанд хичон байни ҳамдигар. баъд бо чақчақ мекунанд. мақсад пухт напухт ҳеҷ гап не. касе зангира хуш омадага. Добрый вечер. Я тоже хочу жениться с Магнитогорск. Дмитрий, я рада за вас. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Ака ман сразу мегирам. Ҳастай? Ҳо, я танара я тамода. духтари си боло зан биёвем. Майли иншоалло насиб меёбем. ҳоҷӣ қаоб менӯшид. вақти гап заданда рости гап ташна мешавад. саломат бошед. дӯстони азиз худо ҳаматона нигаҳбон бошад. духтаро ҳам ҳастанд, бачаҳо ҳам ҳастанд. зинда бош ёрбек. худо нигаҳбон бошад. дӯстони азиз фуромӯш накунед ки мо дар ҳами ҷамъ бародароне ҳастанд ки мақсад зангир ҳастанд. номерошонам мемонад. духтарое ҳастанд ки дар ҳами ҷа номерошона остак дар эфир наменависанд. фақат мешинанд тамошо мекунанд. номерои шуморо мегиранд. худшон занг мезананд. ина ма ҳамҷа мегирам эфирам мепартомӯзӣ ва ё мешинанд 10 нафар тамошо мекунанд. кадомеш ки ба ҳамо одамо писанд омаданд вай мекунанд. номеротонро мегиранд ва зангтон мезананд. ман рафтум сообщениета хондисам нилуфар фақат хандарои кадай ку лайктам фуромӯш кадай намондай. ку лайка як монен лайка 10 нафар лайк мондага. тоба салом хондестам ку ина саидҷон номероша мондай. саидҷон номероша мондай. лайкне ана номероша мондай. касе ки шавҳар кардания ина номероро бигира занг бизанад. занг бизанем бифаҳмем. раҳмат барои лайктон. занг бизанем бифаҳмем. якдигаротона шинос шавем. маъқултон шид. марҳамат. ин ҷои ягон маҷбурӣ нестай. чира? О, 5 та овардем. Дакисякуткаша. ҳозир дар куре саҳар. ҳозир дар куре саҳар. кай дар куре рафтисам? пурша ҳозир. замзам брат напурсаш. ана лайк мондам. ана мехелед ки лайк намонди бароям сообщениёта нахондам. саломат бош. саид билоли бародармон ина номерошамон нилуфарҷон номероша биги занг биза. дидам ина бари болора дидам 15 та лайк шидай. ана бигирин занг бизанен кадоме ки дар эфир шидагиай духтарако бигирин занг бизанен ина бародаро ки зангир ҳастанд ҳамиҷа ба умед пеши мо худат гуфти гапо номер навистай. ки медонам бахти шумо дар ҳамин эфир будай. фақат худо ба ғайри худо касе дига намедонад. ҳаракат кунед бародаро. ва алейкум ассалом. зангирам 25 сола. касе зангира син солша бинависа ки ҳам духтаро бо занг назананд ки 10 сола 11 сола бошен.
шаҳ айчил боло бошад. Ина Нилуфар мегӯяд ки шаҳ айчил боло бошад. Ина шукм ана бароям ка бинависен син солтуна. Ман 20 сола ки нависти сразу номери телефонта бинавис. Ҳоҷи ман 35 солаем, шаҳ ҳаст. Ина 35 сола арӯсам ҳастай. 40 сола арӯс 40 сола шаҳ кофтестай. 35 сола ина занак ну духтари хуб ҳастай. Ина духтар сар шид ку ҳама духтароам пайдо шуданд. Дуюм зан биё вака мегирам. Дуюм зан ки номрота менависти оли ҳамҷа зангат мезан. Ина Нилуфар 26 сола ине ки ай 40 сола боло шу мекуна. касе ки ай 40 болоа номроша бинависа. Ман 33 сола, ман 28 сола. Братҳо я дастгирӣ кунен. ҳоҷи илҳом теҷе бахш дастгирӣ кунен. ҳоҷи агар одами бо тарбия ва қадри зиндагӣ бидона, қасам ба номи Аллоҳ мегирам. Саидҷон агар худат ҳурмати эҳтиром дошта бошӣ нисбати зиндагии ҳаёт, иншоалло ки духтарои моам ягон бераҳан нестанд. Ҷа ҳоҷи соз корот созай. Шукронаи худо. Канали мара канали акаун дастгирӣ кунен. Ман 37 ҳамита 37 бошад. Димитри Расул як лайка болора биҷиқ бо бачаҳо ҷамъ шаванд. Шаҳ ай 40 боло боша, арӯс 45 сола ҳа не аст. Арӯс 20 аз мегумта чанда. Нилуфар чанд сола буди? 26 сола арӯс. Ассалому алейкум ҳоҷи сози хуби шукронаи худо. Бо он духтараки дига не апам 35 сола гуфт ку шаҳ ҳаста ягон зангир. ҳоҷи ман як бачаи худотарс. Ягонта ҳақиқат мардак боин ман зан дорам бо мегирам, чунки ман ба савобаш мерасад, чунки занҳо барои ганда нараванд. Ман 39 сола ҳастам аз Хуҷанд. Бародари хуҷандӣ зинда бош. Дина буд ё парвез буд, як бародари хуҷандира қати як духтари хуҷандӣ пайваст кардем. Иншоалло ки тӯи тамошо шавад, мерем тарафи Хуҷанд тав мехӯрем. Аҳа, ман 21 сола, не бародарам 21 сола буда. Ина ман 49 сола. ҳамин 49 сола тумада дар кори дар номрои ма бинавис. Занакои 43 сола 45 сола ҳастай. Дута ҳастай ки бояд шавҳар кунам. Ман 3 гудак дорам, не ки зан надорам. Ман 30 сола. Ту чӣ хеле успед ки худат 30 сола 3 гудак дорӣ? Ман 76. Саломат бош. 76 сола ё ки 1976. Ака ман 28. Ба ман биё. Гап нест ака. Илҳомҷон номроша наиста. Ина кадоми шавҳар кардани номроша бигира. ҳоҷи ман 21 сола ҳастам. Саломат бошен. ҳоҷи савоб мегирӣ. Худо нигаҳбон боша. қарсак ай ду тараф мешава. Оҳо, акаҷон рост мегӣ. Салом. Диден ҳамин духтаро даже ҳар як гап мезананд ки ҷон дора. шумо бачаҳо бошен сустӣ кесен, лайка намондесен. Лайка мондам ҳоҷи биқабш. Раҳмат. мо 40 сола. Дилшод Сатторов 40 сола. Нилуфар мара мегирӣ? Юсуф худа чанд сола ёхи? Ака ҳамун Нилуфар ман намегира. Ман 28 сола. Не. Нилуфар гуфтесай ку? Ки ман мақсад 40 сола мегирам. Ака ман 14 сола. Мада нестай? Ҳастай. Ту бача ё духтар? Нестай ягонта мода? Ҳастай. ҳоҷи кори савоб кардесай. Худо нигаҳбонтон ша. Мардем айзан коира. Саломат бош. Салом ака созен. Шукронаи худо. 28 сола брон айдушум. Салом алейкум бародар аҳли ислом. Ва алейкум ассалом. Бародарои аҳли ислом. Алло, Ҳасан Тошев гӯшат кардистам. ҳоҷи ман 28 сола. Нилуфар ман намегира? Не намегирад. Солот намераса. Ака шумо дар куҷоен? Мо дар шаҳри Екатеринбург. Хатъяби 30 сола боша, 28 сола майдай. ҳоҷи ман 38 солаем. Мада биё. Ина 38 сола боши Нилуфар тайёрай. номрота навис. Ман 28 сола. Бачаҳо. Бача охи. Охи бача боши номери телефонта навис. Бинавис уҷа ки бача. Рен дилика. Як чӣ маъне надора номат. Дар номтам бинавис я бура. Дар насиб бидай ҳоҷи. Ҷудо шидем. Табрик мекунем. Ака ман 20 сола ҳастам. Ягон
Ёшиш нестай ака? Ҳаста иншолло. Ман намешавам. Ина Андре намешава. Андре чанд солаи худат? Пурра бинависен. 25 солаям нестай ягон арӯз. Номери телефонот кани Юсуф? Нилуфар 28 сола Зурай. Не зур нестай ба фикрам. Си гуфтесай ко. Ана Саид. Нилуфар мара намегиред. Нилуфар биё мара биги. Ман намешавам. Нилуфара пурсен охи. Мара бахшиш ҳам гузаштае ки 893 чия Нилуфар ман пага 40 медром. Ман 20 сола ҳастам. Ягон ёш нестай. Ман 20 сола. Салом алейкум. У меня сестра есть. Город Исфара. 30 лет. Есть нормальный мужик. Вот, пожалуйста, пишите свой номер. Нормальный мужик. Ходжи мара Нилуфар мегира. Хавз мепрсемаш. Ака нестай еном номер. Ҳастам. Бачо номеротон абнависен. Салом алейкум ходжи. Ва алейкум ассалом. Ака ма шаҳрванди Элфе. Ягон духтари хуб боша. Дуюм зан хонадор дар Питер. Худат Азим Боев закс мекунӣ баъд? Акаҷон калонаш камтар ақл дора. Хаёта мефаҳма. Майдашам ба ақлаш прай. Хоҷи ман си мара намегира. Хайр пирс Нилуфара. Хоҷи ман 33 мегира Нилуфар мара. Ох ба ғайр ами Нилуфар иҷо як галак духтарои дига шиштагиай. Иҷа ҷои зан Андре не духтар несми духтар ҳаст. Мада биёв. Ака билет ҳастми Тоҷикистон? Ака илтимос. О ҳаста через Ошай. Мода не билет фурӯшода ҳаст. Ман 30 солаям. Мардако зан назанен. Мада. Ана ман акаҷон дорам ришват мекардаги акамай. Акаҷон. Ман акаҷон дорам ришват мекардаги акамай. Акаҷон. Ҳо Нилуфар. Ҳостай ман худам зангирам. Марҳамат. Кадоми ҳамин лайка сабт кина Нилуфара метемаш. Хоҷи Нилуфар ай куҷоя? Ай пашадараи кулоб. Намедонам рости гап. Хоҷи салом. Агар ягон бева аз Красноярск бироя мара хабар ка. Ягон духтари катта боша аҳлидӣ намегириш? Ҳо мекунам. Бародарон фаромӯш накунед номеротона қатъи сини солтон якҷоя нависен. Ви яке якбора 40 одам Нилуфара мегира. Нилуфара мегира не тране бахшиш додарҷон. Ту 14 солаи охи ба ин коро чӣ кор дорӣ? Ҳоҷиҷон ман 21 солаям. Ягон духтари ёши 45 сола боша мегирам. Аллоҳ меҳрубон ҷазои хайртон тия. Ҳоҷиҷон хеле кори худо нигаҳбонат боша. Ҳаста якта 45 сола не 46 солаш. WhatsApp добавит кунен. Марҳамат номерҳоро гирен. Бирон саломат бошен. Ҳоҷи ман зангирам. Ман 28 сола. Ягон худам калон боша мешавад. Саломат бош. Салом алейкум. Билет ҳаст Тоҷикистон Екатеринбург? Не нестай. Ки 14 сола будай? Амиҷа касе 14 сола навис? Чанд сола навис? Чилиш ҳастай? Ҳастай. Ин Нилуфар ман ай кулобум. Ай Нилуфар манам ай кулобум. Ҳози ма 34. Саломат бош. Ман намедонам Нилуфар ай куҷоя. Шӯхӣ кардам хеле. Ҳоҷи эфир зури баъд. Саломат бош. Маъқул шид. Ман зангирам. Фақат гражданин Россия боша. Хона дорам 40 солаям. 40 сола. Духтари 14 сола ме 62. Ман зангирам фақат гражданин Тоҷикистон 40 сола боши меовем ягон духтари 30 сола. Духтари хона. Ман 500 солаям. Банафша Лазизова. Ана 500 сола худ дамеша ака. О 4-0. Ака 31 солаям. Ай Питер боша ягон та мегирам. Мега. Гап нест. Пра пустит накарда хонет брат. Бахшиш Фирдавс. Ман ай кулоб нестам. WhatsApp добавит кунена. Илҳом Теҷи Бахш. Садай. 18 сола духтарорам ҳастанд. Духтари да Москва да бошам. Ман 40 солаям. Да Москва ҳастай. тавлиш 78-тай. Ҳоҷи дар Краснодарск нестай ягон арӯз. Оли мекоем ёвем барехта. Ман ай хуҷандам. Ина Нилуфари мо ай хуҷанд будай. Ҳамиҷа як бародари дигам 40 сола буд ай хуҷанда. 40 сола буд, 40 чанд сола буд. Ина Нилуфара вай мекунем. Иншолло насиб туй мехӯрем.
کام بچه خوجندی کجا شید بنویسن نمروشا. اکا 35 ساله تا 35 ساله را میگیرم. ای خروسان میشم. از جدا شدگیم. سلامت باش. اینا رجبوف کمالدین مرحمت نمروشا گیریم. ما 13 ساله اکا. اینجا ای 18 پلوس سایدو در جان میتونی ببروی. حاجی ما هم زن ما ای هموجا یافتم. خودم 14 زن 13. سلامت باش. انا مایم پیتر دا. اینا نیلوفر پیتر دا. مای هارت. مای هارت. حاجی من زنگیرم مبارک شوا. السلام علیکم. مرم خوجندیم. انا خوجندی با خوجندی یک جنگی. محمد در گلاونیتون چی موندین؟ سلام علیکم و علیکم السلام. ما در بیاوین 34 ساله. مالف من زنی سوز هست 17 سالی. من زنی سوز هست 17 سالی. اکا 21 ساله نیسته یگون دختری اروز هسته. السلام علیکم. من برای پدرم میابم یگون تا ای 30 تا 45 سالش. وردان ابراهیم خداوند از شما راضی باشه. مودا هسته 3 دختر هسته 3 زنکی هسته که به کودکان پول نی کودکشون همشون جوباجو کگی رفتگی. واتساپ مرا بیو گابزن 3 زنک در شهر یکاترینبورگ اینه که اگر سستین زندگی اوتات سال باشه انشالله میویم. برای که یاد 3 تا یافتیم سستین زندگیشون خوب نیست. این زنکودا مقصد سستین زندگی خوب دار کرای. نیلوفر ما ای پیتر 25 ساله ما را میگیری. نیلوفر ای 35 تا 40 ساله را میگیره. در یکاترینبورگ نیست یگون عروس 20 ساله. نه در یکاترینبورگ فقط 30 ساله هستن. من در پیترم حاجی برامد های بگو بورشا پیتر دا. این نیلوفر دا اون پیتره. در کجای بورشا میشه. سلام علیکم. علیکم السلام. سعید هم خدمون سرکه دستان. سلامت باش. حاجی در یکاترینبورگ نیست. در همش همون عروسا یکاترینبورگ. اینجا دختر بزرگ نه اینجا جلال بزرگ. حاجی مسکو نیست زن هسته. زنی 17 ساله هست. 17 ساله نه و 18 ساله است. مترو اکادمیسکی. حاجی در کجا باشه میشه و 28 ساله. در شهر یکاترینبورگ مسکو. سعیده تو چیزی موندی ما هم موندم. سلامت باش. همون 46 ساله ایگو جوهان یا یکاترینبورگان. برادران عزیز فراموش نکنید لایک بجقین که افیر ای لایک وابستگی داره. انا سعید جهنم مرگ بیا بریم اکا. من در مسکو 34 ساله. سلام علیکم. کسی که در مسکو در سن پترزبورگ در کراسنودارسک در یکاترینبورگ در کجای باشیم برادرو سین سالتون قطعی نمره تلفنتون نویسین. سلام علیکم و علیکم السلام. اکا جون لایک 300 شوا گپ زن شو میکنم. کوینا 300 بجکن اینا نیلوفر در در پیتر بده. کاش در کره مرحمت 300 لایک شد نیلوفر میگرفتشون. بچه در یکاترینبورگ نیسته با مورا. یکاترینبورگ در هسته. محمد لکچه نیلوفر حالی پگه پیشت میام حاجی تاگانسکی دا چق چق میکنیم. ما در تاگانسکی نیرد نیستم برادر جان. بله سعید جوی شوکوی بده. سعید جوی زنک شوکوی بده. مسکو دا نیسته تاگا میشه ایشالله. دمی افیری مو نکم ای 30-40 زنک شتگی کی شوهر کردنی ای مردک نویسین نمره تلفنتون رو نویسین سین سالتون رو نویسین سین سالتون قطعی گفتی گپو توغری که غلط ایتکن با همو عروس شما دن می نویسه در واتساپتون واتساپتون رو نویسین بو زنگ نزن گودکتون هستین دیگه یه هفته زنگ نزنین. من مسکو 34 سال. سلام علیکم حاجی کوره سوز ما هم زنگیرم خدا نگهبانتون شه. واتساپ نمیوی تو واتساپ دا نویسین آخه اکا چخیل بیوم امون دختره که 20 ساله اروسا پیدا شد ولی مخمون نمروش هم یویم نمروش هم میپرتویم در گروپ های بچه ها. مسکو دا نیسته تاقا حاجی در کجا باشه میشوم مرم میورمش من 28 ساله. سلامت باش. نمر تلفن تا می نویسی زور میشید یوربیک. سعید پریدیم اینجا جای خودمون نیسته. کسی که 18 پایونه التماس خودش با خواهش خودش برویه لایک بجقه. حاجی مرا پراپوسکات کردی. بخشش یوسف محمد
вайро ай куҷо биёвем ай таймус таган скират лайк мондум бо чӣ дар курад дичи даг мондоока ҳоҷи як пишчикота бугу канали мада подписаться кунан илҳом теҷе вахш давдурем подписаться кунан бикунен илтимос. Салом алейкум бародар азиз ака лайк задам телпакуш парид ака сози хуби шукронаи худо дар насбир нест иншолло пайдо мешава. номери ватсап кадомай ман дар Москва 34 солаем ака зан кофтесам ягон 18 солааш неста алиҷон ҳаста 18 сола саид беку бухон бад. Салом алейкум ва алейкум ассалом Александр добро пожаловать. Ина зангир маём бинавис номери телефонта Саид мумкин номерома нависам ман Саид 23 сола дорум ягон духтари шу Муҳаммад чӣ нависти ки ман Москва 40 солаем ватсап ина ватсапи бародармон 30 сола гап да лайк не бисёр савоб мегирем бародарҷон гап да лайк не бисёр савоб мегирем Қосимҷон гапи тоғри не ки ба ғайре шумо бо 100 нафари дига бехабарай вақти шумо лайка биҷиқем ва ёам ранги шумо бохабар меша бо савоби мо зиёдтар меша иншолло. ҳоҷи ман зангирам якутия ҳаст принсеса ватсап кида нависам салом алейкум ака ва алейкум ассалом ман дар Москва ака ҳоҷи ман шаҳрванди рф хона дорум закс мекунам духтари 18 сола то 21 сола боша зан мегирам аз ин худа чанд солаи охи номерои телефонта нанависӣ ина ман дар Москваям ҳоҷи падземли худ ҷои корот ҳо саида тура саида мега бигира номерома бинавис охи номерота бигира номерота баъд 20 минут медурам акаҷон нонома пазум ягон созаша ёфтен мон лайка биҷиқин нилуфар баъд 20 минут пас меоя номерома навис нилуфар абубакр номерота навис ки охи сохранит куна брат барои худат 20 лайк раҳмат манам дар Москва ман 22 сола 76 килограмм рост 74 Муҳаммад аҳад чун ҳама чита навистай бародарҷон номерои телефонта нанавистай 31 солаем ягон зан мегирам саломат бошед дӯстони азиз худо аз ҳамаи шумо рӯзӣ боша 32 минут шид лайка намонден панотон ба худо хуб мешид ки бо лайка мемондем ба ҷои 150 кас 300 кас медуромад намихел бародарони азиз касе ки 2 минути дига вақт дорем бародарони азиз касе лайка нашқан лайка биҷиқа касе номероша нанависта номероша нависа ман аз барои худо бошад ягонта мегирам фақат саломат бошад толибҷон худо нигаҳбонтон бошад хуб мешавад бародарони азиз ки дигарон бохабар мешаванд аз эфирои мо аз наворҳои мо аз худи ватсапи мо дар ватсап мепартоем бовар мекунен намекунен ҳастаем хел бародаро ҳастаем хел хуҳарое ки аллакай ана шавҳар кардагианд дар ҳамин чӣ якдигарашона ёфтагианд ҳастаям хел дар ҳамин чӣ мо дар ҳамин сайти ки мисол занҳои чӣ ҳастанд ина бародаро ина бовар накунед ина занҳои вай настагӣ ҳаминҷа бачаҳоро ҳамаша ина хуб неста барои нишон додан мақсад ҳамаша мо мепартоем скриншот мекунем мепартоем кадомида ки дар кор шед роиш мекунем баъд аюси бумода менависанд ки акаҷон вай гапо амоната агаре ман ҳамаша мемонам гӯш кунед ана бародари азиз тира зан кофтесам ко бахшиш зиёд касеро нахонда бошам дӯстони азиз худо нигаҳбонтон боша 1 минути дига мондагиай 6 лайк намераса ассалому алейкум занҳо тоҷикан ҳо бале бисёр 99% тоҷикан якта дута урусае ки ва ё условиёшон ба мо тоғри намегирад раҳмат барои лайкотон раҳмат барои дастгириётон бародарони азиз ман иншолло кӯшиш мекунам
Эй бародар бо кор наёфтен. Чӣ кор дар кораи хита бародарҷон? Хида чӣ кор дар кораи? Бугу биёвем итохе. Ё ки мо дигар кор наёфтем. Не мо дигар кор наёфтем бародарҷон. Чӣ кор кунем? Амрӯз сар то бегара кор мекунем. Бас нест бо ягон кор дигар кунем. Салом алейкум ака, 32 солаам, дар Оренбург зангирам. Худо нигаҳбонтон боша. Ман 30 сола, ман айкулоб. Кори беҳтарин. Салом алейкум. Сози тенҷи чокади раднои мо дар шаҳри Алмато. Худо нигаҳбонтон боша. Мегам ака ягон компютер нест, хонаша бигирем. Худат куҷо меши? Мо дар шаҳри Екатеринбургем. Ман 30 сола ҳастам. Салом алейкум. Сози лайка бигир. Раҳмат барои лайкотон. Чӣ хел онҳоро ёбем? Ҳамашон дар WhatsApp-и ма ҳаста. Муҳаммад ягон кори шофёриё неста. Кори шофёрӣ ҳаста дар он видео мондагиён ку фура. Ман 20 сола ваҳдат ягон арӯс неста. Ман Москва. Саид биё бирем. ҳоҷи қандата бизан сабаб гори. Худо нигаҳбонтон боша. Бародаро, шӯхӣ нафаҳмен. И ягон розыгрыш нест, ягон бозӣ неста. Салом радной. Мо 5 число аз Питер Ош билет дорем. Аммо такси чӣ хел кунем аниқ кунем? Одамои дилпуриян. 5 число 18. Бародаро, занг занем ба номрои ма. Аммо канали ма гирифта бошен. Занг занен. Номрора гирен. Иншоалло дилпурия. Ягон тиш мақсад вай неста. Кадомиш ки дар канали ма дилпурия мерен мегӯен ки ҳоҷӣ саломтон гуфт аз YouTube. Иншоалло ки дилпурия мебаратон. Ака Нодир Саидов. Ака ай барои Аллоҳ ягон шукун боша бугу зангирам. Ай барои Аллоҳ зиндагӣ як умра. Ина Нодирҷон номрои телефонта менависти дар амиқа гапи хуб навистагид бо хуб мешавад. Бемара биёв кӯдак наёв. Бемара биёв кӯдак ноёв. Хуршедҷон Қурбонов. Нияти нек ними давлат. Барои як фарзанд одамо 100 сол гуфти гапҳо ҳаракат мекунанд ки соҳиби фарзанд шаванд, фарзандои бегонаро гирифта нигаҳ мекунанд. Хай барои шуморо фарзанд ноёв боша кӯшиш мекунем. Хай арӯсо куҷо шидан? Арӯсо дар телефони ман шуморо жда доранд. Салом алейкум. Чӣ передачаҳака зан ва мард? Передачаи зан ва мард. Давай поженимся. Ҳоҷи ман ба КамАЗ лайка рехтам. Ман зангирам 28 сола. Раҳмат бародарҷон Ёрбек. Худо нигаҳбон боша. Ака зинда бош. WhatsApp менависед ҳоҷи? WhatsApp менависам. Ҳо акаҷон илтимос мара ответ битен. Салом соз акаҷон илтимос мара ответ тен. Ягон духтар хонен. Духтарӣ хонем. Охир саволат Абдусаттор нопуррае. Бароям пурратарш кун. Иншоалло ҷавоб метавонам. Салом Беҳрӯз Зангир. Саид Сада барои ман беҳ аз 1 миллион нилуфар. Салом алейкум. Ягон номери айпитер нестай? Шид хабарат мекунам акаҷон. Мо намедонем. Мо бисёрша намепурсем як ҷой. Фақат дар ҳамон группа ҳастай. Як бор бихон сообщени мара. Шаҳриёр сообщени дуруст шидай. Хондесам бо да ними роҳ намегем. Арӯсо куҷо шидан? Арӯсо дар телефони ман. Нодирҷон номери телефонша навистааст. Бародари азиз баъзе менависен скрит мешаванд. Бовар кунед накунед. Инам ман нишонтон метиҳам. Ина диден? Баъзет менависен скрит мешаванд. Ман ёра открит мекунам. Бароям қа мисол вай мешаванд. Ман ҳамин сообщениҳои шуморо бароям қа. Дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. Зангир, Москва. Ай куҷо занг гирем? Бародароз ма WhatsApp менависам. Номрои худ ма WhatsApp менависам. Дар он WhatsApp фаромӯш накунед. Ма WhatsApp менависам. Сразу занг назанед. Ма менависам тон сразу занг назанед. Гӯш кунед чӣ кор мекунед? Бародаро номерои худтонам нависен. Касе ки зангир аст номероша нависад. Духтаро ки дар инҷа шитаган иншоалло бохабар мешаванд аз шумо бо шавҳар мекунанд. Дӯстони азиз, ҳама каса 26 нафарен. Я лайка биҷиқен. Як падилитса кунен. Навора падилитса кунен дӯстони азиз. Ҳозир ман кӯя парсим чӣ гап шида дунё.
номерҳоро нависен ози. Ози шумо номерҳои маро нависен. Ман як смс кунам. Ҳаста шукно бисёр ҳастанд ҳаминҷа. дӯстони азиз, номерҳои маро ки навистен, як суратона мепартоен, дар бораи худтон маълумот менависен. Менависен ки ман фалони фалони одам ана зангирам, мақсад занг гирифтагӣ ҳастен, ҷудо шудагиен. номери телефонтонам менависӣ, ҳамашам менависӣ. ана вай мекунӣ, аниқ мекунӣ, мепартои моро. мо да ноз мо ба шумо нишон медиҳем. Инами хел. Дидем бародаро? Салом, ман Парвиз 34 сола мехоҳам зан бигирам. Зан ои соҳиби фарзанд ё ки надорӣ, ё ки меоем то номери телефонтонам. намхе менависам, мо дароӣ мекунем бародаро. Мо мегирем духтарода мепартоем. Раҳмат барои лайкотон. мо духтарода мепартоем. Духтаро чӣ кор мекунанд? Духтаро мегиранд, мебинанд синни солтон туғри гирифт, вазъияти аҳли оилавӣ туғри гирифт. номерта парто бародарҷон, номерома партофтам болора нигаҳ кунам, боз як бор дига мепартом. Обязательно суратон дар корай. азор ман зангирам. Муъмин Мирзоев дорам дуюм зан мегирам. Саломат бош. Чандуми мегирӣ бародарҷон? Оша. Инам номерои ман ватсапай. Намепартомтон гирифтен, обязательно суратона дар бораи худтон маълумот дар ин номерҳо партоен. Ман скриншот мекунам, дар группаи духтаро мепартом. Духтаро ки гирифтан, дидан, қабул кардан, алейкум ассалом. Баъд мо шуморо бо занг мезанем, маслиҳат мекунем қатитон. духтаро падар модар доранд надоранд, мо чӣ кор дорем бародарҷон? як хел падар модар аямун духтари худаш безор шудагиай. як хел духтар аямун падар модар безор шудагиай. барое ки айсоби бешавҳарӣ чӣ қадар ки занак дар хона беста, ҳамон асабаш хароб мешавад. алейкум ассалом. ассалому алейкум. И янгора шумо ай куҷо меём? Ранги ин ҳамин бародарош, ранги ҳамин шумо оре муроҷиат мекунанд. ин хел ҳастае ки ҳамин янгоҳо як хелаш ана модарошон мурдагиян, дар хонаи падаршонан, падараш зан гирифтагиай. хеле ёш бисёрай бегона шудагиян, ёки дар хонаи акаву додаршан, дар хонаи апаву хоҳаршан, дар хонаи янган. мехоҳанд ки бахти худро биёбанд. ҳамин худтона агар ҷои ҳаму мара хон радной, тура хондесам ку радной, ака да ош такси, да ош тоҷика, тоҷикшам аста, қирғизшам. кани ватсап, ман роид кам, ватсапа роид кам ба фикрам. 982 65 ин ҳаминҷа ҳастае ку. болора бин. ҳоҷи пага чихелай шумода мо ака се рӯз одихем. Аммо таксиё дарош тоҷикан давош. Ҳо худат посредники. Астағфируллоҳ. Сунат Ёров. Ошдай ака, ошдай о. Сунат Ёров, мо посредник нестем. Мо посредник нестем. Мо як намем поё чихел коз дидеса ина меодамем. На посредникем, на гуфти гапоя чи дига. Нодирҷон саломат бош. Номерои телефонта менависти, кӯдакдошам ҳаст. Агар ягон як кӯдакарам боша мегирам, нигоҳ мекунам. Иншоалло насиб. Ассалому алейкум. Ман шароитам вазбинай. Ай мехом шавҳар кунам. Аз ҳамин ҳисоб и баъзе одамои мастанд ку. як хел одамои мастанд, як хел одамои чӣ хел бугум, як та мегум тон аммо бародарое ки дар ҳамиҷан дар шумо тааллуқ доранд, хафа нашавед. мегӯянд ки соли нава мо намегузаронем. соли нав ҳаром аст. дар ҳамаи ҷо менависанд ки соли нав ҳаром аст. дар ҳамаи ҷо менависанд ки шумо соли нава қайд накунед. мебинӣ қатъи занаш тобакам худо то ҳамҷа рариш даги қатъи занаш подружка карги дар центр гаштеста. ака мегӣ ки охай соли нав ҳаром аст. куҷо омадӣ? я тамошо омадем. барои ҳамин амхели одам нашавед. ин ҳамин қавлтон қатъи рафтор кунед, худоро дӯст бидоред.
худованд шуморо дӯст дорад. ҳамтарӣ рафтор накунед. Як хелет гуфти гапҳо, худат нони хӯрдан надорӣ, бо медорӣ дар инҷа гапи зиёдӣ мегӯӣ. Ана апаҷони ман Марьям Сатторов: ассалому алайкум, ман шароитам вазбин. Ай мехоҳам шавҳар кунам. Беҳтарин аст. Марҳамат бародарон, номеротонро нависен. Инам апай Майрам номеротонро мегира, иншоалло бо менависа, қайтон ҳамсӯҳбат мешавад. ай кадом тараф ёфта метӣ? Салом, аз ҳама тараф ҳастай. Салом асози ака, чанд духтар ҳаст, ман мегирам аз барои Аллоҳ. Акаҷон духтар ҳаст? На ҳастай, номерои телефонтонро нависен. Чӣ ба ҳоҷӣ пастайне моро пропускат мекунем? Бахшиш Қосим Нодиров, бахшиши зиёд. Боду ҳаво чӣ хел шумудаам қахники ҳастай ки бародар такси чанд сум? Ай куҷо та куҷо? Рости гап намедонам бародарҷон. номерошон ҳастай, ватсапшонро нависен, ҷавоб метаҳам. Ман бачаи зан гирифтагиам мегирам, бо эмон бошад, аз барои худо зиндагӣ мекунам. Иншоалло насиб. Сафархон ака салом, ҳамин эфири шумо ака чанд чӣ маъне дорад ака? Эфири мо ҳам қамане дорад ки бародаре ки зан мегиранд, номерошонро менависанд. хоҳару апову модароне ки мақсад шавҳар карданиан, нанг номуси гуфти гапҳо тоҷикӣ доранд, эмон доранд, мехоҳанд ки зиндагиро дар танҳоӣ нагузаронанд, беҳуда ҳаётшо нараванд, ҳамун номероро мегиранд, занг мезананд, мепурсанд мақсад ё ки менависанд ки синни солшон тоғирӣ гирифт, якдигарфаҳмӣ кардан, баъд хонадор мешаванд. Инам эфири мо ҳам қавмане дорад. Салом алейкум вассалом. ҳоҷӣ айморо намехонӣ? Орзуҷон мехонам ку, худо нигаҳбон боша. Хондестам, як хелет мақсад бисёр скрит мешавад. Салом алейкум, тенҷи хубӣ ҳоҷӣ? Салом алейкум, саломат бош братан. Салом бародар. Астағфируллоҳ кун бародар, барои як кас ҳамаро баҳонате. Ман ҳамаро намегӯм, ман ҳамаро нагуфтам. Ин гапам худат хато пуш накарда иҷа. Нурбек, суханои Аллоҳ ва Расула бародарҷон, даи одамҳое ки дигароро насиҳат мекунанд, чун дар центрҳо мегарданд, одамое ки чун насиҳат мекунанд, худаш дар столовиҳо мегарданд, мақсад дар ресторанҳо мегарданд. Охи ман дидам, охи ба чашмам дидам, ҳамонро мегӯм бародарҷон. Дар пеши мо ту ман ким куҷо рафтам, қайтишон омадам. Чизере ки ман худам дидам ба ду чашмам, ҳамон чизро мегӯм. Мо ранги шумо мақсад вай ранги дигаро мисол мо вай намекунем. Саломат бош. Ман чизере ки дидам, ман просто надида бошам намегӯм. Ман одамоеро дидам ки мақсад қатъи ким куҷо рафтанд, дар ким куҷо дидамшон, чим чизо менависанд. Не ки чун худо бехабар нестанд, худо бахабарро бо ҳамин корҳое мекунанд ки талхат мекафанд. Худованд аз шумо ҳам розӣ бошад бародарҷон. Салом бобои ҳоҷӣ, роҳҳои ҳаж кушода нашудааст? Не, оли кушода нашудааст. Шавад хабар мекунам. ҳоҷӣ чӣ ба ҷавоб наметӣ мара? Муҳаммад Раҳмон, ҳамаро ҷавоб додистам ку, номеро тапардо. ҳоҷӣ аҳамият нате, ҳархеша. Марам дидам дӯст. Ака меёви мора бекудак кӯдакҳоё. Иншоалло насиб хуршедҷон, пайдо шавад хабарат мекунам. охи гудакдор бегудакша мегирӣ, гудак мекунам охи. Ака мон биган ман зангирам, ака хубен? Ака 101 бор навистем, ҳеҷ кас телм намекунад. Муҳаммадҷон, дар инҷа чизе навистагӣ боша, ҳавая мебинӣ. Салом алейкум бародар. Хуб, ва алейкум ассалом. Чӣ ба айморо намехонӣ? хондестам ку, ака ҳаҷ шумо роӣ мекунед? Агар кушода шавад, иншоалло роӣ мекунем. Такси аз Екатеринбург Душанбе нестай? Не, аз Ош то чӣ растай, Хуҷанда. Номи ман Саттор, ман ошиқ шудам. Ягон духтари хуб бошад, ман мегирам. Ман дар шаҳри Москва. Номеротонро навистед, Дустмурод? Салом алейкум бародар. Дар Солнечногорская ва Зеленоград ҳаст ягон духтар? Намедонам бародарҷон. номеротон навис, боша зангат мезананд, менависанд. Ина Хушрӯз Ашуров, синни солта навис. Касе ки номерша менависа, синни солша бинависа. Бо занг назанем, ягон мусафед бигира. ёк духтаро занг назананд, ягон гудак бигира. Салом бародар, чӣ ба ҷавоб наметӣ? Ҷавоб додисам Шодиҷон ку. Ассалом, гапи хушкаро гӯш накун. Беҳтарин суннати пайғамбар ба номи Аллоҳ дар
кижои ошдӣ. муҳаммадулло наимов нафаҳмидам гуфта. Ассалому и гапи хишгира гӯш накун, беҳтарин снати пайғамбарай ба номи Аллоҳ дар кижои ошдӣ. номерои тамон гап нестай. ман аз барои Аллоҳ зиндагӣ мекунам, ба имонаш қатъи зиндагӣ мекунам. салом алейкум ҳоҷӣ, беҳтарин кор. ман дар мефра куд мехом куддор. ин ай бародарам Абдусабур мехоҳад Абдусаттор мехоҳад ки кӯдакдор боша. зинда бош. зан мезанам барои раҳу рӯи сӯи ватан. барои ватан боша, бедарака. ягон гап хабар нест бародарҷон. номерум дар дигар видео ҳаста. дӯстони азиз, бишид менависам, ҳеҷ кас занг намезанад. даруғай. салим теҷе, вақте ки ту 20 бор шуд, вақте худат ки ягон духтада маъқул нашад, чӣ вақт да занг бизанад? одам як гуфтори хуб дорад, як рафтори хуб дорад, як история хуб дорад, як гапи хуб дорад, як феъли хуб дорад, як намуди хуб дорад. ҳамун духтаро мебинанд, хушаш мекунанд. вақте ки мақсад хушат накунанд ва ховара пайман чида намехонем. бахшиш мехонам ку алиҷон. алиҷон баъзе мегум ку чиётун дар спам меғалта бароям қа. ака интимос моро камк хато наменасам. ҳеҷ гап надора хато бинависӣ. салом бош. хато бинависӣ, ҳеҷ гап надора, ки хато гап наза беҳтарин ай. саломат бош. қадро гап гуфтем. зинда бош бародарҷон. салом алейкум. таға сози тенҷи дар куҷои хобӣ бедори кӯя сухан ку таваллуд 1995. номери телефонтан дар бараш нанависӣ? абдусаттор маро бубахш. ҳеҷ гап не, худованд шуморо бахшад. салом ака, беҳтарин канал. зинда бошед. шумоам беҳтарин дӯстони ман ҳастед. ака чӣ дурӯғ мегӯед? салим теҷе, чӣ дурӯғ гуфтам? саид мара бинавис. бародари азиз, худо нигаҳбонтон бошад. чӣ дурӯғтон гуфтам? салим теҷе. ку мара афта андом та бугам салим теҷе ку ҳам номерота бинавис. мардак бошӣ. ман як бор дар ҳамин эфир нишон будам ки ту чанд бор навистай мада. ҳатто мардак бошӣ номерота навис. ман инавоз дар группа меомаш. не ки медонам ки мардак нестем. баъзе ам хеле дутарафа ҳастен. я хеле занакен дар ҳаминҷа. мардак боре ку ба худо қасам занакай, номаш мардаки наистага менависа. занакай ба худо қасам я хелеш. ака чӣ дурӯғ мегӯӣ? саид мара навис. марьям сатторов, шумо чанд сола ятим орзу монай? ятимҳо ман дӯст медорам. неъмат гиёсов, ина марҳамат. номерта менависӣ, бисёр хуб мешед. аммо апаҷон зангат мезад. ака салом. ака бухун. ман мехоҳам ба як духтари дилкушод шинос шавам. ин амирали саидов чандсолаи номерота навистай? марьям сатторов 34 сола аст. чида ҷавоб наметӣ бобои ҳоҷӣ? ҷавоб додистам ку. ака рости гап, ман зангирам. саломат бош. ман гуфтум шуморо ки ҳамун бача занакай. барои ҳамин ҳози дуромади нависта буромад рафт ба фикрам. гуфтемш занаке. баъзе занака мисол медуроянд ҳисоби мардако истифода бурда гапҳои зиёдӣ мегӯянд. майрам, шумо куҷо даед? ҳамин ки буд дусмурод номерота навис, ҳамун апаҷон бигира, қатиш ба ҳазур гап занед. 33 ака. амирали 33 ака. усунша менависти охир номерои телефонта. нимша болода, нимша охир да бинависӣ. ҳеҷ ки маъне намекунад, намефаҳмад чӣ тара. неъмат гиёсов чандсолаи менависӣ бояд дар бараш. бародарҷон, ман медонам ина бисёрат навистагия, нек ман дар эфир шиштагиам. чӣ хел шумо да ҷавоб диҳам бародаро? иншоалло ба худо хоҳад ҳама да ҷавоб метавам.
манам зангирам, лекин дар Казан, Татаристан ҳастаем, духтарои ҳастанд ки ҳамҷа чун мехезам мерам ба пештан. Боша ягон шукун занг занам. Охи номро тамон Раҳимҷон зангат бизанам. Бобои ҳоҷӣ рӯи икаде барои кунумта. Бо чӣ рӯи кунумта? Бобои ҳоҷӣ рақамора рӯи кардам. Сурата рӯи мекунӣ, номрои телефонта, қатъи маълумот дар бораи худат. Ҳамаша якҷоя мекунӣ, рӯи мекунӣ. Отдельно рӯи намекунӣ. ҳоҷӣ созӣ барори кор. Балек ба салом соз шукронаи худо. Хитон созен тенҷин. Чӣ ҳол дорем? Инеки задай хоб чӣ мардак. Ака аймара бихон. Айтик Нодирҷон хондестам гӯ бародари азиз. Ҳами кадомиро успетка хондестам. 22 сола нест, Екатеринбург фақат айси боло. Ба фикрам ки касе қаркат хов рафт. Шумоам ховен? Ҳама хова ҷура. Тебя каждый день. Вот это эфир у тебя каждый день. Да, Рузибой Курбанназаров, это эфир я для того, что сделаю, что наши братья, которые хотят жениться, или наши сестры хотят замужем, здесь братья пишут свой номер, а наши сестры берет номер и звонят, или пишут на WhatsApp. Друг друга, если понравится, познакомиться, потом лайк, потом все, семья начинается, бэби, все, вперед. ҳоҷӣ бихон айморас Аҳлиддин бахшиш нахонда бошум. Намебироя охи Аҳлиддинҷон неста. Барои ма ҳаст ягон кас. Барои худ Аҳлиддинҷон ҳаста. Салом алейкум бобои ҳоҷӣ ҳастай духтари Шукун дар шаҳри Якутия. И эфири моро ай тамоми ҷо тамошо мекунам бародарҷон. Номерота навис, солта навис. Иншоалло ки бо хабардор мешаванд. Бародарони азиз, касе ки нав дромай лайка биҷиқа 3 минути дига вақт мондай, касе номероша нанавистай. Ана Идибекҷон соли таваллудта менависӣ, бисёр хуб мешид бари номерда. Ягон занаки 45 сола боло шукун нестай, ака отам мегирам метимша. Ҳастай номерои ма данавис. Дута ёки сета занаки шумекадаги син солш калон худаш тоқай. Ҳоҷӣ бихон чӣ? Боши шерина духтаро ҳастанд накадаги. Духтарошу накадаги неста озирашда абраша. Бахшиш ҳастай. Абрашаца кагян. Охирон бор менависам санг в. Рост мегӯй. Ҳоҷиҷон 21 солаем дар Екатеринбург. Худо нигабон мешамада. 20 сола Москва дар любой ҷо боша мешава. Абдусаттор шери нарв дай. Лайка фуромӯш накунем бародаро. Ки дигар бародарои мо бохабар шавам. Ма зангир нестам, ягон духтарчаи мусулмон. Ма бояд занг гирам, неста ягон духтарчаи мусулмон. Ғарибҷон теҷа камтарак агар аҳамият медодӣ менависӣ хуб мешид. Барои тиюм калимат беҳад бемаъне омай. Номероша бите духтари шунакадагиёра. Миша теҷе. Соли таваллудтам дар бари номерат менависӣ хуб мешид. Барои чӣ бародаро гӯш намекунем? Ма дар шумо ҳайрон менед, занг мезанем баъзет. Барои чӣ шумо гӯш намекунем? Ман шуморо бо мегӯм ки дӯстони азиз, фуромӯш накунед. Нависте номери телефонтона, як тире як бор ис кунед, бинависен ки шумо чанд сола ҳастен. Ки ҳам духтаро бинанд охи ки да занг мезананд, чанд сола да занг мезананд. Ва алейкум вассалом. Охирон минути мо рафтестай. Ёрбек инами ту бинавис, ма тура мехонам, баъд эфира қатъ мекунам. Бинавис як бори дига бародарҷон. Номерои духтаро наметиҳем, духтаро номерои шуморо мегирад. Ҳоҷӣ бародар, ман 47 сола, беҳтарин инсон ту, қантазан, раҳмат, эҳсон. Ман да наличкатон навистам, хонед. Майли охи личкада нависти, баъд мехонам да дисмай. Ёрибек бахшиш да куҷо навистай охи? Да личка ман нависта бошӣ. Ёрибек. Охи ҷа ба ғайр айта як гала каси дига навистага. Ман суҳбат кунам, ма ура мия.
خداوند نگهبانتان باشه. دعاگوی آن هستیم که خداوند همه شما را، مردمی که بی‌بخت است، از یزدان پاک برای آنها بخت سفید عطا گرداند. دعا میکنیم که کسانی درمند است، از یزدان پاک برای او شفای کامل عطا گرداند. دعا میکنیم که کسی بی فرزند است، فرزندی سالم از یزدان پاک برای شما عطا گرداند و نصیبتان کنه. خداوند برحمتک یا رحمان رحیم. پناه همتان به خدا. خداوند همه شما را نگهبان باشد. نفرانی که مشکلی دارند خداوند مشکلیشون آسان بگرداند. نفرانی که در راه بدند خداوند بر راه راست، بر راه دین صراط مستقیم هدایتشون کنه. خداوند همه شما را صاحب بخت سفید کنه. تا باز دوستان عزیز، انشالله با صحبت ها باقی هستند. با افیر در پیش است. فراموش نکنید برادران عزیز، دوستان من، انشالله ما هم انتظار شما هستیم و دیدار شما هستیم. کوشش کنید که همین نوارهای ما به دوستان رفیقان شما برسد. خداوند نگهبانتان باشد. بنیاد تیجه خدا رحمت کنه.